салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 6 та хонаи фурӯшӣ мегардад. Аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо нархҳо дар имрӯза навормон ҳамагӣ аз 85 000 сомонӣ сар мешаванд ва чӣ хона дар имрӯза навор аст? Бо диққат гӯш кунед. Хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 85 000 сомонӣ хонаи рақами 3 мебошад. Инчунин ду хонага бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 360 000 сомонӣ, ду хонага дар гардиши фабрика, се хонага дар 104 микрорайони шаҳри Душанбе, ду хонага дар Гипразем шаҳри Душанбе ва ду хонага дар назди бозори Меҳригон шаҳри Душанбе. Ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап мезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, доми Мастерок хона дар 17-ум ошӯна ҷойгир аст. 58 метри квадратӣ мебошад. ду хонага таъмир дорад, ду талиф дорад, кор мекунад. Беморхонаи инфексионӣ плюс поликлиникаи 14 наздик мебошад. Дӯстони азиз, бозорча, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, хулас ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. худи бинам дар назди рӯи калон ҷойгир мебошад. нархи хона 360 000 сомонӣ боз савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ хона срочна фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom.tj занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши фабрика ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, бинои 7 ошӯнагаи навастройка хона дар 6-ум ошӯнаш ҷойгир аст. дар наздикии хона коллеҷи тиббӣ, мактаби миёна, масҷид, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград, боғчаи кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи маркази ноҳияи Рӯдакӣ транспорт зиёд мебошад. худи хона, дӯстони азиз, ду хонага 46 метри квадратӣ мебошад. нархаш 280 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, боз савдо мешавад. соҳиби хона менависад, об ва барқ ҳаст. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom.tj занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Даркат, маҳаллаи Муҳоҷиробод. 7 сотиқ замин мебошад. дӯстони азиз, 7 сотиқ замин дар документаш аз рӯи ҳуҷҷат, барак дохтагӣ, бинои барак, ҳуҷҷатош 100%, нархаш бошад 85 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 87 мебошад. ин рақамҳои дастӣ, дӯстони азиз, рақамҳое ки охирашон 4318 мебошад, яъне дуюм рақам дар поён. ин аллакай рақамҳои WhatsApp мебошад. барои ҳамин марҳамат, аз номи канали Dom.tj занг зада пурсон шавед. 7 сотиқ замин ҳавлӣ дар ноҳияи Фархор, ҳамаи ҳуҷҷатош ҳаст. 85 000 сомонӣ бо савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар 104 микрорайон ҷойгир мебошад, рӯ ба рӯи тарабхонаи Самандар. се хонага бо масоҳати 90 метри квадратӣ дар якум ошӯнаи бинои навастройка. дӯстони азиз, якум ошӯна ҳаст, яъне дараш аз якум ошӯна мебошад, лекин вақте ки медароед дар якум ошӯнаи хона ҳуҷраи истиқоматӣ ҳасту ошхона ва боз зинапоя дорад, яъне лестница дорад, ки бо он лестница ба дуюм ошӯна мебароеду. дар дуюм ошӯна ҳоҷатхона бо ҳамон боз ду ҳуҷраи дигар аст. се хонага 90 метри квадратӣ, техпаспорт дорад, бо таъмир мебошад. нархи хона 63 000 доллар, 698 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран,
рақамҳое ки охирашон 522 мебошад, ватсап дорад. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем ҷойгир мебошад, назди заправкаи Тоҷирон, назди каничкаи маршруткаву автобусҳо. ду хонага бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар 12 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошёна иборат мебошад. албатта ки лифт дорад, кор мекунад. хона ҳам бо таъмир аст ва ҳам бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. нархи хона бошад дӯстони азиз 480 000 сомонӣ, 43 856 $. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 1713 мебошад. ватсап дорад дӯстони азиз. марҳама. дар наздикии хона ҳам мактаб аст, ҳам боғчаи кӯдакона, ҳам беморхона ва бозори вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем ҳам наздик мебошад. марҳама дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Меҳригон ҷойгир мебошад. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Сурхоб. дар наздикиаш аз ду тарафи Меҳригон дӯстони азиз мактабҳои калон ва замонавӣ ҳаст. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. ду хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 13 ошёна иборат мебошад. лифт дорад дӯстони азиз, мардум зиндагӣ дорад, отоплениям дорад. нархи хона бошад 590 000 сомонӣ, 53 249 $. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.